чемпионати ҷумҳурияи Тоҷикистон оид ба гӯштини нонорумӣ дар мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои таеквондо 2 рӯз идома кард. Рақобатҳо миёни иштирокчиёни мусобиқа аз рӯи 10 вазн сурат гирифт. Дар рӯзи аввал танҳо вазнҳои олимпӣ баромад намуданд. Дар рӯзи дуюми чемпионат варзишгарони дорои вазнҳои 55, 63, 72, 82 ва 130 кило дошта бо ҳамдигар зуру бозу санҷиданд. در چمپیونات آسیا در 2018 دوم شدم، در 2019 چمپیون آسیا شدم و در چمپیونات جهان مدال برنجی اشغال نمودم. рақобатҳо дар вазнҳои зикршуда низ ҷолибу диданӣ сурат гирифт ва ҷараёни баргузории чемпионат низ бори дигар нишон дод ки гӯштини тарзи нонорумӣ низ миёни чорҳои маъруфият пайдо намудасту истеъдодҳои зиёд ба ин намуди гӯштин рӯ оварданд. аз пеш чемпионати ҷаҳон дар ҷумҳурии Сербия мегузарад. ҳозир нақша аст ки барои чемпионати ҷаҳон тайёрии худро бинем. ҳамин тавр тамоми рақобатҳо аз рӯи 10 вазн баргузор гардиданду ғолибони он муайян шуданд. ҳамакнун беҳтарин варзишгарон ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон ҷалб шуда барои иштирок дар чемпионати Осиё ва ҷаҳон омодагӣ мебинанд. То охири сол Федератсияи гӯштини кишвар нақша дорад ки боз ду мусобиқаи дигарро миёни наврасон ва ҷавонон ташкил намояд.